дар вилояти Суғ гарм намудани синфхонаву гурӯҳҳо дар муассисаҳои томактабиву таҳсилоти ҳамагонӣ дар мавсими зимистон аз санаи 1 ва 15 ноябр оғоз мегардад. Гарм намудани гурӯҳҳои муассисаҳои томактабиро пас аз 3 рӯзи дигар шурӯъ мекунанд, ки барои он маҳсулоти махсуси гармидиҳандаро захира кардаанд. Масалан, Кӯдакистони рақами 9 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои гарм нигоҳ доштани гурӯҳҳо 20 тонна ангишт ва 10 куб ҳезум омода намудааст, ки то дар сарди ҳуҷраҳо гарм нигоҳ дошта шавад. Аз санаи 1 ноябр мо ҳамаи таҷҳизотҳое ки гарм кунонида мешавад оғоз мекунем. Аз 1 ноябр оғоз. Кӯдакистони мо системаи гарми ягонадиҳӣ гарм карда мешавад. Шароит барои кӯдакон муҳайё аст барои гузаронидани зимистон. дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 38 адад муассисаҳои томактабӣ мавҷуд мебошад, ки ҳамагӣ ин муассисаҳо гарм намудани гурӯҳҳоро аз 1 ноябр оғоз мекунанд. бештари ин муассисаҳо тариқи системаи ягонаи гармидиҳӣ гарм карда мешавад. дар мактабҳо бошад гарм намудани синфхонаҳоро аз санаи 15 ноябр оғоз менамоянд, зеро шурӯъ аз 1 то санаи 10 ноябр таътил эълон гардида ҷори 1 аввал ҷанбаст карда мешавад. муассиса ки типи нав аст, албатта бо системаи ягонаи гармидиҳӣ таъмин аст. Барои зимистони дар пешистодаи 2021-2022 муассисаи мо аз рӯи нақшаи додашуда бо ангишт ва ҳезум таъмин аст. мувофиқи нақша ба муассисаи мо 38 тонна ангишт ва 15 куб ҳезум супориш шуда буд. албатта ҳамаи онро мо дастрас кардем, захира кардем. имрӯз муассисаи мо барои зимистони соли 2021-2022 ба пуррагӣ омода аст. муассисаи таҳсилоти ҳамагонии рақами 14 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба системаи ягонаи гармидиҳӣ пайваст мебошад, зеро ин муассиса типи нав буда чанд сол муқаддам ба бинои нави замонавӣ таъмин гардид. маҳз аз ин рӯ муассисаи мазкур пурра ба системаи ягонаи гармидиҳӣ пайваст мебошад. дар сармо тариқи ин система тамоми синфхона ва ҳуҷраҳои мактаб гарм карда мешавад. масъулин мегӯянд, ки барои гарм намудани синфхонаҳо ангишт ва ҳезумро ба таври зарурӣ захира кардаанд. дар муассиса 1025 нафар хонандагон ҳастанд. 2 бино бо печҳои бухорӣ гарм карда мешавад. бинои синфҳои ибтидоӣ, бинои сеюм бо гармидиҳӣ мутамарказ гарм карда мешавад. умед дорем ки дар фасли зимистон ягон хел танқисӣ ба вуҷуд намеояд, чунки мо ба ҳамаш тайёр ҳастем. барои синфҳои ибтидоӣ аз 10 ноябр, чунки бинобар ки 1 ноябр ба таътил мераванд ва гашта мебиён санаи 10 мо барои синфҳои ибтидоӣ ва ҳам аз санаи 15 барои синфҳои болоӣ синфхонаҳоро гарм менамоем. дар муассисаи таҳсилоти ҳамагонии рақами 27 ноҳия вазъ дигаргун аст, зеро танҳо як бинои мактаб тариқи системаи ягонаи гармидиҳӣ гарм карда мешавад ва боқимонда 2 бинои дигар тариқи печҳои бобоӣ гарм нигоҳ дошта мешавад. барои ин 16100 килограмм ангишт ва 8 метри кубӣ ҳезум захира карданд. ангишт аз ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди қудрат 2010 ноҳияи кӯҳистони Масҷоҳ харидорӣ карда шудааст. на танҳо мактаби рақами 27 ноҳия, балки тамоми 136 адад мактабҳои ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз ин коргоҳ ангишт харидорӣ менамоянд. айни ҳол дар 58 адад муассисаҳои таълимӣ 136 адад дегҳо шабакаҳои гармидиҳии хурд пайваст карда шудааст. тавассути онҳо 910 синфхонаҳо ва гурӯҳхонаҳо гарм кунонда мешавад. тавассути инчунин 1160 адад бо синфхонаҳо бо печҳои бухорӣ дар мавсим гарм кунонда мешавад. то санаи 28 октябри соли 2021 дар тамоми муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ва томактабии ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 2129 аз 7 тонна ангишт ва 950 метри кубӣ ҳезум захира карда шудааст, ки ин аз рӯи нақша 100%-ро ташкил медиҳад. мутахассисон мегӯянд, ки мактабҳои ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба фасли зимистон омода ҳастанд. пас аз сар гузаронидани таътил шурӯъ аз санаи 15 ноябр ба гарм намудани синфхонаҳо оғоз мекунанд. гарм намудани гурӯҳҳо дар Кӯдакистон бошад ба санаи 1 ноябр рост меояд.